هر سحری که می رسد تازه سلام زندگی است. پرچم شمس خاوران زینت بام زندگی است. باز به عزم تازه صبح بدر شود ز در، خفته شام زندگی تیغ نیام زندگی است. صبح شما را بینندگان عزیز و ارجمند با عرض احترام و درود و شاد باشه بخیر میگویم. قبلا از وضع هوا برای امروز آگاه میشویم و سپس ما را یک نواری که پوشیدن لباسهای ملی را برای بانوان تاجیک ترغیب میکند به ادامه برنامه صبح تاجیکستان میپیوندد. متخصصان مرکز آب و هواشناسی وضع هوای کشور را برای امروز 28 اپریل سال 2021 چنین پیشگویی کردند. در شهر دوشنبه روزانه هوا 29-31، شبانه 12-14 درجه گرم می شود. هوا در شهر بختر روزانه 31-34، شبانه 12-15 درجه گرمی پیشگویی شده است. در شهر خوجند روزانه 29-31، شبانه 12-14 درجه گرم است. گرمی هوا در شهر خاروق روزانه از 14 تا به 17، شبانه از 5 تا به 7 درجه می رسد. هوا در ناحیه رشت روزانه 17-18، شبانه 3-9 درجه گرم می شود. در شهر کلاب روزانه 29-30، شبانه 8-9 درجه گرمی پیشگویی شده است. گرمی هوا در ناحیه دنغره روزانه از 29 تا به 31، شبانه از 10 تا به 11 درجه می رسد. در ناحیه 5 دوام روز 32-34، شبانه 11-14 درجه گرمی پیشگویی شده است. امروز هوا در شهر ایسفره 27-29، شبانه 10-12 درجه گرم می شود. بیست و هشتم اپریل همساله روز عمومی جهانی حفظ مهنت تجلیل کرده می شود. در همین روز سال 1936 در تاجیکستان پژوهشگاه علمی تحقیقاتی مصالح ساختمانی گشوده شد. 28 اپریل سال 2004 جمهوری تاجیکستان با کنونسیا اوید به مبارزه بر ضد مبلغ‌گذاری تروریسم بین‌المللی همراه گردید. همزمان 28 اپریل سال 2011 با مناسبت 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای حیات با تشبث نمایندگی دیپلماتی تاجیکستان در نزد سازمان ملل متحد جمع آمد علمی دایر شد.
инчунин дар ин рӯзи соли 1929 нахустин конститутсияи тоҷикистон қабул шудааст. ҳамзамон соли 2019 дар ин рӯз оинномаи лигаи миллатҳо қабул гардидааст. дар ин рӯзи соли 2013 дар тоҷикистон донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайн таъсис ёфт. ин донишкада яке аз муассисаҳои муҳими омодакунандаи базаи самти рассомон, ороишгарону пардозгарон буда ҳамосола кадрҳои соҳибтахассусро омода менамояд. мухтасар аз фаъолияти ҳамин донишкада ҳамкорони мо инҷо гузориш медиҳанд ва ин гузориш моро ба идомаи барномаи субҳи тоҷикистон мепайвандад. донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 30 марти соли 2013 таъсис ёфта аввалин муассисаи мустақили давлатӣ мебошад, ки дар соҳаи санъати тасвирӣ ва дизайн мутахассисонро тайёр мекунад. сохтори таълимиро 3 факултет: факултети санъати тасвирӣ, факултети дизайн, факултети тайёрӣ ба таҳсилоти фосилавӣ, 8 кафедра, устохонаҳо, синфхонаҳои тахассусӣ ва дигар шуъбаҳо ташкил медиҳанд. дар донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон ҳамарӯза донишҷӯён дар раванди дарсҳои амалӣ ба корҳои эҷодӣ мепардозанд, дар мавзӯъҳои гуногун расмҳо мекашанду аз аввалин рӯзҳои таҳсил омезиши рангҳо ва дарки зебогии атрофро меомӯзанд. маҳз ҳамин гурӯҳҳои ҷавонон дар ҳоли нозукиҳои касбро пурра омӯхтану дар самти интихоб намудаашон муваффақ шудан метавонанд пояҳои анъанаву фарҳангро мустаҳкамтар намуда дар рушди ҳунарҳои мардумӣ саҳми бештар гузоранд. аксарияти муҳассилин аз навоҳии дурдаст омаданд, ки барои амалӣ намудани орзуҳояшон ин даргоҳ имконияти хубро муҳайё намудааст. дар мактаби бачагонаи санъати тасвирии Шариста Равшан таҳсил кардам. аз хурдӣ орзу доштам ба шӯъбаи дизайн дохил шавам. соли 2019 тавонистам орзуи худро амалӣ гардонам. айни замон дар курси дуюм таҳсил мекунам. коллексияи худро баровардам дар фестивали гули лола аз наврӯз то наврӯз, ки дар худи донишгоҳ гузашт ва дар он аз чанд донишгоҳ, донишкадаҳои кишвар ширкат варзиданд. дар он ҷо иштирок кардам ва дипломи коллексияи беҳтаринро гирифтам. ҳамин дастовардҳо ба ман такони хуб мебахшад, ки бештар кор кунам ва ҳамчун як ҷавони намуна худро нишон диҳам. дар оянда мехоҳам касбамро такмил диҳам ва дар рушди ҳунарҳои мардумӣ ҳисси худро гузорам. нақша дорам, ки дар намоишҳои сатҳи байналмилалӣ корҳои худро муаррифӣ намоям. донишҷӯёни донишкада дар чандин намоишҳои дохилу хориҷ натиҷаи хуб нишон дода, маҳсули кори донишҷӯёни кафедраи тарроҳӣ ва дизайни либос аллакай дар бозори меҳнат харидорони сершумори худро пайдо намудааст. хатмкунандагони донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайн дар коргоҳҳои гуногуни истеҳсолӣ фаъолият намуда, корҳои пешниҳод намудаашон баҳои баландро сазовор гардидааст. барои фаъолияти ҷавонон дар ин муассиса тамоми шароит фароҳам буда, раванди таълим аз рӯи барномаҳои муосир ҷараён мегирад. маҳз барои дастгирии донишҷӯён пайваста намоишҳои дохилӣ гузаронида мешавад, ки ин иқдом барои ҷавононро ба бештар эҷод намудан ва бартарӣ доштани офаридаҳояшону навовар будан водор мекунад. танҳо ҷавононро мебояд масъулиятшинос бошанду арзишҳои фарҳангиро ҳимоя намоянд. аз ҷониби давлат моро дастгирӣ мекунанд ва ҷавобан ба ҳамаи ғамхориҳо мо бояд таҳсили хуб дошта бошем, ба натиҷаҳои хуб ноил гардем. мо ҷавонон, ки ояндаи миллат ҳастем, бояд масъулияти худро ҳис кунем ва баҳри пешрафти кишвари худ саҳми худро гузошта бошем. бо эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, масъулият дар донишкада бештар гардид. барои такмили дониши муҳассилин беҳтарин намояндагони соҳа ҷалб гардиданд, то ки натиҷаҳои хуб бештар муаррифӣ шаванд. инъикоси анъанаҳои миллӣ пеш аз ҳама дар офаридани осори ҳунарҳои мардумӣ ба инкишофи ҳисси худшиносӣ, ватандориву ифтихори миллӣ, инчунин такмили маҳорат мусоидат менамояд. фарҳангро ҳастии миллат гуфтанд. аз ин рӯ бо омӯзиши касбу ҳунар ва рушди соҳаи фарҳанг дар мамлакат бо боварӣ гуфта метавон, ки қадимтарин суннату анъанаҳои миллати тоҷик бо асли худ ҳифз гардида, ҷавонони худогоҳи мо ҳунарҳои мардумиро ба ҷаҳониён бо ҳама шаҳомату зарурат муаррифӣ хоҳанд кард. фаъолияти чунин муассисаҳои таълимӣ бошанд барои омода кардани мутахассисон замина ва имконияти заруриро муҳайё менамоянд.
корнамоиҳои бонувон давоми солҳои охир воқеан ҳам боиси эътироф аст, боиси тавсиф аст. занони тоҷик исбот намуданд, ки дар баробари мардон метавонанд созандаву бунёдкор бошанд. барои рушду фаъолияти онҳо бошад, ҳукумати мамлакат тамоми шароитҳои заруриро муҳайё кардааст. гузориши навбатии ҳамкоронамон аз мақоми баланди зан модар бонуи тоҷик дар ҷомеаи Тоҷикистон маълумот медиҳад. баланд бардоштани мақоми занону ҷавонон дар ҷомеа яке аз масъалаҳои муҳимест, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. занону бонувони лаёқатманд ва соҳибкасбу баландихтисос ба хизмати давлатӣ ва идоракунии давлат то рафт бештар ҷалб гарда истоданд. тибқи омор то 1 январи соли 2021 аз шумораи умумии 19210 нафар хизматчиёни давлатӣ 4485 нафар ё 23.4% занон ташкил медиҳанд. зан дар оилаи тоҷик ҳамеша нақши асосӣ дошт ва дорад. зиндагӣ аз модар сарчашма мегирад, гӯем хато намекунем. яке аз таваҷҷӯҳи асосии пешвои миллат ин барномаи тарбия, интихоб ва ҷобаҷогзории кадрҳои роҳбарикунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки барои баланд бардоштани мавқеи занон дар ҳама соҳаҳои қишри ҷомеа буда. ҳоло зани тоҷик на танҳо модар, зани тоҷик ҳоло дар ҳама самт фаъолият мекунад. дар кадом соҳае ки назар наафканем, хоҳ дар соҳаи тиб, хоҳ дар соҳаи маориф, хоҳ дар соҳаи бонкдорӣ, дар ҳама ҷо нақши занон бевосита намоён мебошад. саҳми занон дар рушди соҳаҳои илму маориф ва тандурустии мамлакат то рафт афзуда истодааст. имрӯз дар соҳаи маорифи кишвар 73% ва тандурустиву ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қариб 68%-ро занону бонувон ташкил медиҳанд. дар баробари фаъолият дар вазифаҳои давлатӣ зан ҳамчунин тарбиятгари оила аст. саҳми занон дар ташаккули оилаи намуна, ки мактаби бузург мебошад, басоназаррас аст. бонувон пеш аз ҳама дар тарбияи ахлоқиву зеҳнии фарзандон нақши муассир доранд. зани тоҷик дар баробари фаъолият намудан дар хона, дар тарбияи фарзанд, дар сарифаи сариштакорӣ, дар пешбурди зиндагӣ саҳми басо хосаи худро мегузорад. дар маҷмӯъ нақши занон дар суботи осудагии оила назаррас мебошад. занро беҳуда олиҳаи ҳусну зебоӣ, тарбиятгари ҷомеа ва аввалин мураббии тифл нагуфтаанд. бонувон бо қалби поки худ осудагии оиларо нигоҳ медоранду бо шуғли дар ҷомеа касб намудаашон дар рушду муаррифии миллату давлат саҳм мегузоранд. новобаста аз рушди технологияи муосир, китобҳои аслии нашршуда ҳаргиз моҳияту қадру қимати худро гум намекунанд. баргузории озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, низ дар ҳамин ҳошия, яъне бедор намудани завқи китобхониву китобдӯстӣ ва дар рӯҳияи худогоҳӣ
ба камол расонидани насли навраз роҳандозӣ гардидааст. чун озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст имсол ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ рост меояд, омодагиҳои иштироккунандагон низ ҷиҳати натиҷаи хуб нишон додану дониши худро дар сатҳи баланд муаррифӣ намудан куллан мушоҳида мешавад. дар тамоми донишгоҳу донишкадаҳои мамлакат донишҷӯёне ки қаблан на он қадар таваҷҷӯҳ ба китобхонӣ доштанд бо шавқ адабиёти гуногунро мутолиа намуда истоданду дар баробари таҳсили хуб ҳамчунин мехоҳанд чеҳраи нави ғолиби ин озмун гарданд. дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ беш аз садҳо ҷавонон талоши иштирок кардан дар озмунро доранду барои ин аллакай равияи худро интихоб карданд. این آزمون ما رو با کتابخوانی با راه درست با آن وادار میکند که ما پیوسته کتاب خوانیم و با کتابخانه ها رویم. تصمیم گرفتم که در این آزمون اشتراک نمایم. در نامیناسیای ادبیات کلاسیک 80 غزل، 90 رباعی و این چنین داستان ها و دو بیتی ها از یاد نمودم. کوشش میکنم که در این آزمون جای نمایان را گیرم. میخوام از نامیناسیای شاعری شرکت نمایم و این آزمون برای ما جوانان تاثیر زیادی دارد، چون که ما رو با کتاب خواندن یعنی با جستجو کردن و با ایجاد کردن یعنی وادار مینماید. یعنی ما جوانان بسیار هم خوشحال هستیم که چنین آزمون ها در جمهوری ما گذرانده می شود. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, ҳарчанд дар замони соҳиби истиқлолӣ таҷрибаи нав буд, лек тавонист миёни мардум такони хубе бахшад. новобаста аз сину сол тамоми қишри ҷомеа рӯ ба китоб оварданду кӯшиш менамоянд яке аз дигаре дониши андохтаи худро хубтару бештар муаррифӣ намояд. ин озмун ҷавононро пеш аз ҳама ба дӯст доштани китоб ва илмомӯзӣ роҳнамоӣ намуд. اهمیت برگزاری این آزمون یعنی آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است. برای ما جوانان آن است که ما با کتابخوانی مشغول شویم، نه اینکه با کوفت و کوب مثلا سایت های اینترنتی و دیگر از اون که ما با این سامانه های اینترنتی وارد میشویم، با کتابخانه ها رویم و با کتابخوانی مشغول شویم، بهتر است برای ما. ما جوانان باید کتاب دوست باشیم، چون که ما جوانان هستیم که آینده این ملت رو میسازیم. برای این باید ما در روحیه خودشناسی و باسواد به وی رسیم. миллати тоҷикро аз гузашта бо донишу хиради воло мешинохтанду эътироф менамуданд. бо тақозои замон гурӯҳе аз ҷавонон каме дур аз китоб шуда буданд, лек озмуни навбатӣ тавонист бори дигар онҳоро ба китобхонӣ дилгарм намуда ба асли худ баргардонад, яъне чун хиратмандони илму адаб пайи ҷустуҷӯ шаванду босавод ба камол расанд. тағйирот дар низомномаи имсола бошад волидону омӯзгоронро боз ҳам дилгарм намуда барои роҳбаладии ҷавонону наврасон заминаи устувор гузошт. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст барои муаррифии беҳтарин китобхонҳо падидаи хубе шуд, ки бо ин васила мо метавонем ояндаи хубу дурахшони миллату давлатро бисозем. مشکلی مادری صدق و صفا بگشاده‌ایم، از برای خدمتت آماده‌ایم ای وطن. با تلاش پیشوای تاجیکان اعتبارت می‌رود تا آسمان ای وطن ای وطن ای وطن. بخش
صدها مشکلی ما